одам қадш паст ба дурӯ харида ҳамин қадша баланд кард. Ка ҳами аблава кай буд мешава вақт ча ба қай нагира агар ҳамин ҳуҷҷатоша пешниҳод накуна депортатсияш мекунанд. Хай ягон кор боша бугу бирем кор кунем охи бекор шиштан. Ширкати дорувории Софсавдо бахшида ба моҳи шарифи Рамазон тахфифи худро эълон намуд. Оё мехоҳӣ риши худро зиёд намоӣ ё мехоҳӣ мӯи сар аз рехтан монад ё дар бадан доғҳои сафедорӣ мехоҳӣ нест шаванд ва ё мехоҳӣ худро хароб намоӣ, пас ба Софсавдо муроҷиат намо. Инчунин доруи алҳадая ва равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо ва ё касоне мехоҳанд ҳиҷома кунанд, пас ба рақамҳо занг зада маълумот гиред. Дастафка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия ва берун аз Россия карда мешавад. Дар ҳоле ки доруҳо фоидаи худро нарасонанд, пули шумо бозгардонида мешавад. Дар ҳолати тамос гирифтан ҳатман аз номи юристиҷей муроҷиат кунед. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристиҷей. мавзӯи имрӯзаи мо оиди асосҳое ки монеа мешаванд барои шаҳрвандии Россияра ба шахсиятҳо шаҳрвандои хориҷӣ надодан ва ё асосҳое ки монеа мешаванд барои депортатсия кардан аз Федератсияи Россия. Дар идомаи суҳбат баъдан саволҳои равонкардагитонро ҷавоб мегардонем. Бо диққат та охири навор тамошо кунед. Вазорати умурии дохилии Федератсияи Россия гуфт, хориҷиҳо дар кадом ҳолат наметавонанд шаҳрвандии Федератсияи Россияро ба даст оранд. Дархости гирифтани шаҳрвандӣ ба хориҷиҳо рад мешавад, агар ҷонибдори тағйири маҷбурии асосҳои сохти Конститутсионии Федератсияи Россия бошад ё бо амалҳои дигар ба амнияти ин кишвар таҳдид мекунад, омадааст дар иттилооти Вазорати умурии дохилии Федератсияи Россия. ғайр аз он иштирок дар содир кардан ё омодагӣ ба ҷиноятҳои дорои хусусиятҳои террористӣ метавонад сабаби радди гирифтани шаҳрвандии Русия гардад. Ҳамчунин шаҳрвандӣ ба хориҷиҳое ки аз Русия ихроҷ ва ё нисбати онҳо қарор дар бораи номатлуб будани будубошашон дар қаламрави ин кишвар гирифта шудааст дода намешавад. Аризаҳое ки дорои ҳуҷҷатҳои бардурӯғ ё маълумоти бардурӯғ мебошанд низ рад карда мешавад, гуфтааст Вазорати корҳои умурии дохилии Федератсияи Россия. Дигар асосҳо барои рад кардани гирифтани шаҳрвандии Русия доштани доғи судӣ, хидмат дар мақомоти амниятӣ ва ё ҳифзи ҳуқуқи давлати хориҷӣ мебошад. маҳкумияти озоднашуда ё барнагардидани хориҷӣ, инчунин хидмати ҳарбӣ ё хидмат дар мақомоти амниятӣ ё ҳифзи ҳуқуқи давлати хориҷӣ мебошад. таъқиби ҷазои ҷиноии хориҷиён ки барои шаҳрвандони Русия муроҷиат мекунанд низ метавонанд сабаби баррасӣ нашудани ҳуҷҷатҳои онҳо гардад. қаблан Вазорати умурии дохилии Россия кишварҳоеро ном бурд ки дар гирифтани шаҳрвандии ин кишвар пешсафанд, аз ҷумла Тоҷикистон низ миёни ин кишварҳо қарор дорад. гуфта мешавад танҳо дар як соли гузашта беш аз 63 000 тоҷикистонӣ шаҳрвандии Русияро дастрас намуданд. Инак бародарони азиз, шахсиятҳои дастрас карда наметавонанд шаҳрвандии Россияра. Якум, шахсиятҳое ки дар содир кардани омодагӣ ба ҷиноятҳои дорои террористӣ дохиланд, яъне шахсиятҳое ки ба ҳамин ҷиноятҳо ворид мешаванд ва иштирок мекунанд, ин шахсиятҳо соҳиби шаҳрвандии Россия шида наметавонанд ва ирам асос шида метавонад барои депортатсия кардани ҳамон шахсияте ки агар шаҳрвандии Россияра аллакай дастрас карда бошад. Ва боз шахсиятҳои шаҳрвандии Россияра дастрас карда наметавонанд ки дар ягон ҳолатҳое мешавад ки дар мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ ариза ё баёнотҳои бардурӯғ пешниҳод мекунанд ба мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ ва дар ҳолати тафтишот баъдан аниқ ва дақиқ кунанд ки аризаи бардурӯғ пешниҳод шудагиай ирам асос шуда метавонад ки шахсият соҳиби шаҳрвандии Россия нагарда. Ва боз инчунин шахсиятҳое наметавонанд соҳиби шаҳрвандии Россия бигарданд ки ягон ҷиноят содир кардагӣ ҳастанд дар дохили кишвари худшон ва доғи судӣ доранд. Мисол мегирем, агар дар ҷумҳурии Тоҷикистон ягон шахсияте ҷиноят мекунад ва доғи судӣ дора ва ӯ агар ба Россия сафар кунад бихоҳад ки шаҳрвандии Россияра дастрас кунад, мутаассифона айни ҳол ин шахсиятҳоро низ наметавонанд дастрас карда шаҳрвандии Россияра. Ва боз инчунин шахсиятҳои соҳиби шаҳрвандии Россия гашта наметавонанд ки дар ҳолати будубошон дар Федератсияи Россия ғайриқонунӣ
کار و فعالیت کردگیان و بازگشت به وطن خودشان کردگیان، پس مثال میگیریم اگر نام و فامیلشون عوض میکنن، انا همین شخصیت ها رو هم نیز نمیتونن صاحب شهروندی روسیه بگردن. در عموم بگیریم اگر اساس های ساخت کنستیتوسیونی فدراسیون روسیه را هر شخصیتی که پایمال میکنه وای نمیتونه که صاحب شهروندی روسیه بگرده. از جمله تعلق داره مثال هایی که عینی حال ما به شما آوردیم. هر نفری که به این کردارها اگر دست داده باشه این شخصیت ها نمیتونه که صاحب شهروندی روسیه بگردن و یا اگر پیش از این کردارها دست دادن شهروندی روسیه را دسترس کردگی باشند میتونه که دپورتاسیون کنند. تماشابینان عزیز شروع میکنیم خواندن کامنتاری ها را با دقت گوش کنیم. دиловар холов нависад тамошо накунем беасос бошад. Реклама дар коран ҳастаи одамоида ки билет дар коршон нест, аммо рекламашон дар корад. бале бародари азиз, ман тарафдори ҳамин сухани тиям ва ман ҳеҷ каса маҷбур намекунам ки занг бизанен ягон чи харидорӣ кунен аз ҳамун шахсиятҳое ки мо рекламашон мекунем. баъзе одамҳое ҳастае ки дар Россия қарор доранд ба ҳаво духтури дандон дар корад. мо духтури дандона реклама мекунем ва боз ҳастаи баъзе нафарҳое ки ягон доруҳои дигар лозим айшон ва ҳамин хотир ҳар касе дар кор боша ӯ худаш бе гуфтани моро ҳам зангшон мезанад. ютубер нависад салом алайкум акай Сорбон Россияда поезд мешава меган ҳамин ростай? мутаассифона айни ҳол ягон ахборот пешниҳод шидаги нест оиди роҳҳои заминӣ ва роҳҳои оҳан кушода шавиш. агар ягон маълумот дастрас кардем пешниҳоди шумо мегардонем. 5719 нависад ака ҳами аблава кай буд мешава? ответен меган уже буд шидаи ростай? аблава 27 майда алакай ба анҷом мерасад, яъне ки даъват кардан ба хизмати ҳарбӣ 27да ба охир мерасад. ориф юсупов нависад салом бародарон, аз Россия ба Тоҷикистон мераванд через ош 100% ҳама тенҷай. бигзор ки 100% боша, ҳама тенҷ боша. мо ҳама вақт тарафдори дӯстӣ ва сулҳ мебошем. як ҳафта пеш тақрибан муноқиша сарзадагӣ буд, ба ҳамин хотир мо дар навори худмон ба ҳама аудиторияи худмон гуфтем ки ҳамун вақта через Қирғизистон ба Тоҷикистон наёянд, чунки ягон ҳолатҳо шиданаш мумкин буд, вале шукри худо ки айни ҳол ҳама хуб ва ором аст. тигр псих нависад ассалому алайкум, омади иди рамазон ба ҳама муборак. ака ҳар каса гӯш накун, мон чизе меган бисёриҳода шумо дар корен. бале мо гӯш намекунем ҳар касе ки чизе мега, ҳаволашон ба худо ва иди рамазон ба ҳамаи шуморам муборак боша. худованд куна ки то идҳои дигар мо зинда ва саломат бирасем. нек нависад салом акай Сорбон, ҷавоб дед. душанбе Истанбул рейс ҳаст? агар боша кадом число дай ва билет чанд сомона? илтимос ака аниқша кун, ҷавобша жда дорум. албатта душанбе Истанбул рейс ҳастай ва числоҳоша не ки ман намедонам бародар, ира аз аму авиакаса метавонӣ ки пурсон боша ё ки ба рақамҳои ширкати Сомон Air занг мезанӣ. нархи билети душанбе Турсия аз 4000 сомон сар мешавад. як каси дигар нависад салом Сорбон, ай Тоҷикистон ба Россия рейсҳои прямой ҳаст? нархи билет асосӣ чанд сум мешавад? албатта рейсҳои прямой ҳаст. ай шаҳри душанбе ба Москва рейсҳо барқарор шудагӣ ҳастанд, ҳаррӯза рейсҳои худшона ба анҷом расонидастанд ва нархи билет то 8500 сомон. SD нависад брат гуфти билет нархи 6500 сомон шуда, дар куҷои Тоҷикистон брам я 10та бронировать кунам? 6500 нема 8500 сомон гуфтагим бародар. анас нависад ассалому алайкум акай Сорбон, аблава гражданини Россияра қапан мебаранд? илтимос ҷавоб дед азор раҳмат. шаҳрвандии Россияра агар як тарафа дошта боша, яъне танҳо шаҳрвандии Россияра дошта боша, дар ҷумҳурии Тоҷикистон ва я ба хизмати ҳарбӣ даъват намекунанд. агар ки ду шаҳрвандӣ дошта боша, дар Россия хизмат кардагӣ набоша, албатта ки вая дар Тоҷикистон ҳам ба хизмати ҳарбӣ даъват мекунанд. танҳо дар як тараф хизмат мекунад агар ду шаҳрвандӣ дошта боша. агар танҳо аз Россия боша, вай аз даъват ба хизмат озод мебошад. ҷоник нависад салом ака, срочно дар комментария ҷавоб дед ака. барои кӯдак даверности падару модар ҳарчанд дар кора ё ай модараш бас неста? илтимос медониста ёдам бошад. барои кӯдак даверности падараш лозима бародар, падараш боша кифоя. шоира Каримова нависад салом акай Сорбон, мегӯянд ки бесабаб шаҳри Москва рафта намешавад, ростае? мехоҳам ба шаҳри Москва равам, барои кор метавонам равам? ба саволи ман ҷавоб дед, илтимос раҳмат. бесабаб мешава рафта. аз 1 апрел аллакай рейсҳо кушода шудагиянд, барқарор шудагиянд бе ягон основания.
барои кор ва фаъолият кардан метавонем ки бирем. Маҳмад Салим нависта, навигариша мегуфт яка дар бораи муҳоҷирот чӣ навигарӣ мешидай? Барои сафари кории президент дар назар дошта бошӣ. Агар мо як мавзӯи алоҳида мекунем ва ҳамаи навигариҳоша дар уҷа қайд мекунем ба шумо пешкаш мегардонем. Блек нависай, радной вообще комменти мара нахонди. Ма регистратсия кунам 3 моҳа шарта бо патент кунам. Амира биниш браҷон пешаки раҳмат братон. Албатта патент кардан шарт ва зарура дар ҳолате кору фаъолият мекунӣ патент кунӣ бояд. Баъд як қарори нави ҳукумати Россия меяд ки то 15 июн агар ҳар касе ки бе патент бе регистратсия кору фаъолият мекуна ё ки дар онҷа истиқомат мекуна вақтча ба қайд нагира, агар ҳамин ҳуҷҷатоша пешниҳод накуна депортатсияш мекунанд. Таҷ навистай, ҳамин тоҷикҳо корашон нест, бекор мондагиам баъд аз хичон ҳар гап ҳар чизҳои дуруға баровардаю гуфта мешинад. Хай ягон кор боша бугу бирем кор кунем, охи ай бекор шиштан тида як соат фаҳмондан мавзӯъро. Умедҷон Шерматов нависай, якаҷон Маҳардов савол метам ҷавоб наметӣ. Илтимос амира ҷавоб теяка, ҳамин билет барои Москва чанд сомон боша ҷавоб теяка. Бародар ман фикр мекунам ки ҳар рӯз дар ҳамин видео ма ҷавоб метам ҳамин савола ва шарт нестае ки мақсад дар як видеои ма 50 та комментария дар бораи билет боша, ма 50 тара ҷавоб дам. Дар як видео як бор дар бораи билет гап занам ба фикрам кифоя ва хелам одаморо дилгир намекунам. Холмуродов нависай, чӣ рута сиём мекунӣ? Ман тра ганда шум дидам ба ҳамин дуруғҳо. Бародар ман тра ганда ва дӯст медорам ба ин ҳамин комментария навистагӣ. Муҳаммад Тиҷай нависай, ҳамун дороҳо ягон кас нахарен, дурӯғанд, ягон фоида надорад. Ман харидам залалам кард. Фоида дорад бародар, 100% гарантияш қатъи фоида дорад. Бояд одам қадш паст ба дурӯғ харида, ҳамун қадша баланд кард. Тамошобинони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. Ягон саволи дига дошта бошем дар комментария бинависонед саволотона ва дар канали Юрист Тиҷей обуна шидана фаромӯш намекунед. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад то барномаҳои дигар.